лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ дар асоси моддаҳои 58 ва 59 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун иқдоми навбатии башардӯстона ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудааст. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф нисбат ба доираи васеъи маҳкумшудагон ва шахсоне ки парвандаи онҳо таҳти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва дар баррасии судӣ қарор доранд татбиқ мегардад. лоиҳаи қонуни мазкур шахсони зеринро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо пурра озод мекунад. шахсоне ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир карданд, шахсоне ки нисбати онҳо иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шудааст, ҷазо нисбати онҳо шартан татбиқ карда нашудааст, ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо мекунанд, шартан пеш аз муҳлат аз адои ҷазо озод шуданд, ба ҷазои дигаре ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкум шуданд, барои ҷиноятҳои хусусияти иқтисодӣ дошта маҳкум шуданд ва зарари моддии расонидашударо пурра талофӣ карданд. инчунин ба лоиҳаи қонуни мазкур як моддаи нав моддаи 10 илова гардид ки тибқи он шахсоне ки нисбати онҳо қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф аз 25 октябри соли 2019 татбиқ шудааст ва онҳо боз ҷинояти қасдона содир намуданд татбиқ мегардад, мустаҳкам шудааст. таъкид шуд ки ҳама таклиф ва пешниҳоди манзур гардида бо розигӣ ва мувофиқа бо намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ карда шудааст. дар идомаи ҷаласа вакилони парлумони кишвар иброз доштанд ки пешниҳоди лоиҳаи қонуни мазкур дар сиёсати демократӣ ва инсондӯстонаи сарвари давлат баҳри амалӣ намудани меъёрҳои бунёдии сарқонун оид ба эҳтиром, риоя ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон бевосита амалӣ гардидани онҳо арзиши олӣ доштани инсон шаҳодат медиҳад. вакилони маҷлиси намояндагон дар суханрониҳои худ бартарияти лоиҳаи қонуни мазкурро аз қонунҳои қаблан қабул гардида шарҳ дода ибрози боварӣ намуданд ки баъд аз мавриди амал қарор гирифтани қонуни мазкур маҳкумшудагон ва шахсони ҷиноят содир намуда ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва аз адои минбаъдаи ҷазои ҷиноятӣ озод мешаванд ва ё ҷазои онҳо кам ва сабук мегардад, сиёсати имрӯзаи давлатро хуб дарк ва эҳсос менамоянд. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф пас аз муҳокима қабул гардид. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар поёни кори иҷлосия аз номи тамоми вакилон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пешниҳоди чунин қонуни мукаммал ва инсондӯстона ибрози миннатдорӣ намуданд.